ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як манзили истиқоматӣ дар шаҳри Кӯлоби Бостонӣ дар маҳаллаи Нуруллоҳ Ҳувайдуллоев бардора хона дар лаби роҳ қарор дорад. Дар ин тараф масҷиди Аллоҳбердӣ аст ва дар ин тараф чорроҳаи военкомат. Амхе рост мерем назди мактаби як равшани Кӯлоб. Роҳи Главнида қарор дорад хона имрӯза. Мерем ба хона. Марҳамат дӯстони гиромӣ, масоати хона имрӯза 6 сотиқ замини назди ҳавлигӣ. Дариҷа светиш краслинини канализатсия дорад. Бо гуфтум хона дар лаби роҳ, ҳавли пурра бетон кардагӣ. Дар ин қисмат хоно ҳастанд, дар ин тараф ва дар ин имҷа. Инҷа роҳ барои такхона аст бардорои гиромӣ, роҳи такхона. Мо шурӯъ мекунем аз ана ҳамин хона. Мана дӯстони гиромӣ, якта намехел хона мешавад, ҷейбони хуб гирифтагӣ аст ва дар инҷа ҳам ҳаст хона, айни ҳол дар маҳкам кардагӣ аст. Мебароем дигар маконҳо. Аз хонаҳо баромадем дӯстони гиромӣ, боз дар ин тараф нигоҳ якта долони хуб кардагианд ва хонаҳо мана обаш мушкилӣ нест, об омада истодааст. Долон нимхе маҳкам кардагӣ аст. Мана бародарои гиромӣ, дар инҷа якта калидор мешавад. Хонаи дигари мо мана ин хона ҳамчун сеюм хона ба ҳисоб меравад ва инаш бошад чорум хона. Якта ҷейбон кардагӣ аст. Тиреза тарафи лаби роҳа нигоҳ мекунед. Ва дар инҷа бошад ҳаст хонаи дигари мо ҳамчун чорум хона. Нигоҳ кунем бародаро, дар ҳавли чойлоби ангур аст ва дар инҷа боз ду хонаи дигар бо як веранд аст. Медоем бародарои гиромӣ, дар ин қисмат нигоҳ кунед, боз дорад як хона ва ду хона, якта веранди хуб. Мана инаш ба ҳисоб меравад хонаи панҷуми мо, панҷум хона ба ҳисоб меравад ва дар инҷа бошад ҳаст хонаи шашуми мо. Мана ҷейбони хуб сохтагиан, кондитсионер дорад, таъмираш таъмири хуб аст. Дар ин қисмати ҳавли ҳами чор тарафи нами ҳавлида сохтмон кардаган. Дар ин қисмати ҳавли нигоҳ кунед, боло ҳама хел холӣ мешавад ки каҳдонаш кунед. Як, ду, се дона намхе хона кардаган, се дона. Метонен ки баъзеша хона кунед, метонен ки анҷом хона, ҳар чӣ ки дилтон мехоҳад, ҳар нафаре ки мехоҳад, як, ду, се дона. Ва дар инҷа бошад ҳаст як макони холӣ, агар гапа бигирен, метонен ки оғилиш кунен ё ин ки метонен ҳезмхонаш кунен, чизе ки бихоҳед. Дар инҷа бошад ҳаст ҳоҷатхона худаш. Дар инҷа ҳоҷатхона ва дар ин тараф бошад ҳаст ҳамом. Ҳамома нигоҳ кунед, таъмираш хеле ҳам нағз аст. Ин ҳамом. Дар инҷа чакдонхона бародарои гиромии ман. Дар инҷа бошад ҳаст чакдонхона ва дар ин тараф ҳаст ошхона. Мана дар инҷа ошхона аст бародарои гиромӣ. Хона имрӯза масоати 6 сотиқ замини назди ҳавлигӣ. 6 дар хона бародарои гиромӣ. Такхона. Се тайнам хел макони холии дигар сохтагӣ. Боло ҳам хел пурра бигем чердак дора, криша холия бардоро. Ҳезмхона, ҳоҷатхона, ҳамом, ошхона, ҳама чӣ дорад. Нарх 510,000 сомонӣ. 510,000 сомонӣ хона дар лаби роҳ аст. Рақамҳои соҳибмулкам мемонам, занг бизанед, муомила кунед, арзон мешавад. Сарпарасти наворҳои мо дӯстони гиромӣ, оби энергетикӣ Nitro Max мебошад. ҳамкории мо бениҳоят хуб аст. Шумо ҳам чачед. маззаи нотакрор дорад.